سلام بینندگان عزیز. با تصمیم سازمان ملل متحد همساله 10 دکبر روز جهانی فوتبال تجلیل می شود. فوتبال یکی از نمودهای معمولترین و دوست داشته ترین در دنیا به شمار می رود و در تاجیکستان نیز فوتبال نمودی رقم یا شماره اول است. و در صحبت میز گرد رادیوی آزادی امروز ما درباره برد و باخت فوتبال تاجیک صحبت میکنیم و با همین مقصد ما به استودیوی بخش تاجیکی رادیوی آزادی فوتبال بازان و متخصصان را دعوت کرده ایم. همه شما را مهمانان عزیز به این برنامه خیر مقدم میگویم و حالا مهمانان را به شما معرفی میکنم. سابقه داری ورزش، شخصی که پیشتر در زمان شوروی همچون دروازه‌بان دسته‌های مشهور به مثل وحش قرغن‌تپه یا پختکاری قرغن‌تپه، خوجند، نفتیانی که ناحیه لنین و دیگرها بود و همچنین سالیان زیاد در ساحه ورزش به حیث راهبر کار کردند. این کس مربی شایسته تاجیکستان علی محمد میرزایف می باشند. همچنین قهرمان سکرته تاجیکستان در زمان استقلالیت در رشته فوتبال، او در باشگاه‌های گوناگون هم کشور تاجیکستان و دیگر جمهوری‌ها بازی کرده است و 2 بار سال‌های 2004 و 2007 نشانزن یا گلزن بهترین مسابقات قهرمانی فوتبال تاجیکستان میان دسته‌های لیگ عالی بودند. این کس سهراب حمیدوف که فعلا همچون کمیسر بازی در مسابقات قهرمانی کشور خدمت میکنند و ستاره امروزه فوتبال تاجیک، قهرمان 9 کرته تاجیکستان و باز جایزه‌دار بسیار مسابقات هم کشور هم جام کنفدراسیون فوتبال آسیا و جام پرزیدنت کنفدراسیون فوتبال آسیا، فوتبال بازی که تا به امروز بازی میکنند و در حیات دسته استقلال اگر خیلی مشهور شده باشند و همچنین در حیات دسته کلوب ورزشی ارتشی وزارت دفاع تاجیکستان امسال صاحب مدال های برنجی شدند. این کس فتح‌اللهیف. باید بگم که هم فتح‌اللهیف و هم سهراب حمیدوف همچون یکی نیم حمایتگر فتح‌اللهیف و حمله‌گر سهراب حمیدوف در حد دسته منتخب ملی تاجیکستان نیز بازی کرده گل‌های زیاد زدند. و صحبت خود را بیاید از فوتبال شوروی شروع میکنیم و در اینجا نماینده این نسل بزرگسال شرکت دارند. علی محمد میرزایف، خواهش میکردم که درباره دستاوردهای فوتبال تاجیک در زمان شوروی کمی مختصر معلومات بدهید. سلامت باشید. وقتی که درباره فوتبال گام میزنیم در تاجیکستان این اولین دسته پرقوت این دسته دینامو دوشنبه بود. بعد انرژتیک پامیر دوشنبه سالی اول انرژتیک بود و پامیر شد. بعد در تاجیکستان دسته های پختکاری قرغن‌تپه، پامیر للنوبود، بعد خوجند للنوبود، متالورگ ترسنزاده در دوره شوروی در تاجیکستان بودند که این دسته ها مقصد این دسته ها همشون برای تیار نمودن بازیگرای بهترین برای دسته پامیر بود، برای دسته یکچین بود و در چمپیونات اساسیا در لیگ یکم بازی میکرد و بعد به لیگ عالی برآمد. و گفتنی هستم که در دوره شوروی تاجیکستان بسیار با فوتبال اهمیت میدادند و بازیگرانی بسیار با قوت داشت که در دسته‌های یکچین اتحاد شوروی، دسته‌های المپی، دسته‌های جوانان بازی میکردند از تاجیکستان و مانند یکم ستاره فوتبال تاجیک این ولادیمیر غلامحیدرов میباشد که وی در سن جوانیش من با یادم هست در بین نورسان جوانان بهترین نیم محافظتگر در اتفاق شوروی شدگی بود. بعد به دسته انرژتیک او را دعوت کردند، بعد به دسته پامیر برآمد کرد، در دسته المپی اتحاد شوروی برآمد کرد،
баъди ғулом ҳайдар бо бозингарои беҳтарин ба монанди александр пагарелов дар дастаи иттиҳоди шӯравӣ дар днепр бозӣ мекард, эдуард гес бозӣ мекард дар давраи шӯравӣ, боз бозингарои наврас аввал ки Сергей Мандрейка вай ҷоизадори чемпионати ҷаҳон байни наврасон, Нуриддин Амриев ҷоизадори чемпионати Осиё байни ҷавонон буд. Хоб боз бисёр бозингарои буданд ки дар дастаҳои иттиҳоди шӯравӣ аз Тоҷикистон бозӣ мекарданд. Беҳтарин дарвозабон дар Тоҷикистон ҳозир хеле дарвозабон нест, ин Валерий Сарачев мебошад ки вай бисёр дар лигаи оли Торпедо Москва бозӣ кард ва дар яке аз беҳтарин дарвозабонони иттиҳоди шӯравӣ дар ҳамон вақт дар 33 беҳтарин дарвозабоно вай ворид шудагӣ буд. зимнан Валерий Сарачев дар Кореяи ҷанубӣ ҳоло зиндагонӣ мекунад ва ӯ дар яке аз суҳбатҳои охирини худ ки ман хондам гуфтааст ки агар дастаи Помири Душанбе вуҷуд медошт ва иттиҳоди шӯравӣ барҳам намехӯрд, ҳоло Помир дар лигаи қаҳрамонҳои Аврупо бозӣ мекард. Бисёр хуб. Ман боварӣ дорам акун як чиши тақдири мо ҳамин будааст ки иттиҳоди шӯравӣ пароканда шуд. Мо бисёр мутахассисон аз футбол варзишгаронро мо гум кардем. Ин асосӣ чӣ мегӯянд вай гуфти рӯсо проблема ҳамин шуд ки мо ҳар кас мутахассис нест, варзишгар нест. Баъди ҷанг мо хайна Суҳробҷон шоҳида ма уже гуфти рӯсо чил гузаштагӣ будам, мо қадди ҷавонҳо бозӣ мекардем. барое ки дастаҳо командаҳо мутахассис набуд, варзишгарон набуданд. Мо роҳбарам кор мекардем, мо бозӣ мекардем ки футбол тараққӣ кунад. Бисёр қиин буд. Хай аввал хеле мо қафо мондем ростига ба футбол дар даври баъди нохушиҳо. Ана худоро шукр ҳозир аз рӯзе ки федератсияи футбол роҳбари нав дорад, ба футбол бисёр аҳамият дода истоданд, асосан ба футболи наврасону ҷавонон ки бисёр ҷавонони мо ҳозир ман шоҳид ҳастам, бисёр мусобиқаҳои байналхалқӣ ҷоизадор шуда истоданд, нағз баромад карда истоданд. Футбол умуман дар пешравӣ аст. Ман боварӣ дорам ки боз агар мо нағз аҳамият диҳем ба футбол, боз футболи мо пеш меравад. Ташаккур. ва насле ки дар замони истиқлолияти Тоҷикистон барои рушди футбол бисёр хизмат карданд. Суҳроб Ҳамидов ҳастанд ва мехостам ки Суҳроб шумо дар бораи дастовардҳои бузурге ки дар соҳаи футболи тоҷик дар замони истиқлолияти Тоҷикистон ба даст оварда шудааст каме нақл мекардед. Ташаккури зиёд Назило барои даъват. Албатта дар ин 30 соли охир дастовардҳое ки аввал вақте ки ҳамин корҳоро сар карданд, дастовардҳояш дар давоми мана ин солҳо чуноне ки мо дида истодаем хеле бисёр аст ва боз интизор мешавем ки боз бисёр мешавад. Ба ин дастовардҳо чиро ман гуфтанӣ ҳастам ки дар 5-6 соли охир дастаи истиқлоли мо, чемпиони мо 2 карат ба финали ҷоми Африка баромаданд ва мана имсол дастаи истиқлолро ба лигаи чемпионҳои Азия роҳ доданд ки онҳо дар соли аввали иштироки худ то марҳилаи якашфинал баромаданд. Албатта ин хеле дастоварди бузург аст ва дастаи ҷавонони мо, дастаи 23 солаҳои мо ки ба роҳат ёфтанд ба соли оянда ки дар Тошканд ба фикрам мегузарад, дастаи 17 солаҳои мо ки дар ин давоми истиқлолият 2 карат ба чемпионати ҷаҳон роҳ ёфтанд ва хеле хуб ҳастем. ҳамчунин пешравӣ дар сохтмони иншоотҳои варзишӣ ба хусус майдонҳои футбол низ ба чашм мерасад. Албатта чуноне ки мо дида истодаем, дар давоми 30 соли охир варзишгоҳҳои нав дар шаҳри Ҳисор, дар Турсунзода варзишгоҳ аз нав сохта шуд, дар шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Душанбе чуноне ки медонем соли оянда варзишгоҳи аз ҳама зебо ба коршурӯ мекунад ва боз дар тамоми ноҳияҳо шаҳрҳои ҷумҳуриямон
иншоотҳои нави варзишӣ, яъне стадионҳои нав сохта шуда истоданд ва албатта дар оянда мо онҳоро мебинем. ташаккур. ва насли имрӯза ки бевосита дар пешрафти футболи тоҷик саҳмгузор аст. Фатҳулло, шумо то ба имрӯз бозӣ мекунед ва бигӯед ки чӣ пешравие ҳаст аввалан дар баргузории мусобиқот. Ман дар назар дорам чемпионати Тоҷикистон ва дигар мусобиқаҳое ки имрӯз баргузор мешаванд. раҳмат камолакан арзудо барои таклифатон ва сол ба сол футболи мо чемпионати Тоҷикистон хело пешрафта истааст, барои ин ки дастаҳо пурқувваттар шидастанд. легионерҳои зиёд омади дар Тоҷикистон бозӣ кардаистанд ва чемпионати Тоҷикистон чӣ хеле ки мебинед сол ба сол хубтар шидааст, барои ин ки агар аҳамият дода бошанд ҳамаи мухлисони футбол ози се даста дар як даста дар Лига Чемпион, ду даста дар Кубок Африка бозӣ мекунад. Дастаи ЦСКА ки ман дар онҷо бозӣ мекунам соли якум аст ки соли 2022 дар Кубок Африка бозӣ мекунад. Ин барои футболи тоҷик хело пешравӣ аст ва барои ман хело хуб аст ки мо дар ин даста ҳастем. Даста бори якум дар таърихи худ дар Кубок Африка бозӣ мекунад ва фикри ман ҳамин аст ки футболи мо, чемпионати мо бисёртар футболбозони аз хориҷ биёянд ва насли наврас ки синни солашон 17-18 сола ҳастанд ва ё кӯшиш кунанд ки бозии хуб нишон диҳанд ки футбол дар Тоҷикистон пеш равад, чемпионати мо пештар равад, ки дар оянда мо битонем ки дар дастаҳои Тоҷикистон на ин ки 10 даста, 12 то 14 то 16 даста бошад. зимнан мо шуморо бо медали биринҷии қаҳрамонии имсолаи Тоҷикистон табрик мегӯем ва бигӯед ки ин чӣ гуна ба шумо даст дод. ташаккури зиёд барои табрикотон ва чӣ хеле ки ман ин дар интервюи худ гуфтам дар дигар телевидениyaҳо ва ин барои ман хеле муҳим буд, хеле барои мо қиин буд ки мо дар имсол ҷои сеюм гирифтем, барое ки чӣ хеле ки ҳама медонад ки мо дар ҷои даҳум будем. Аз вақте ки мураббиимон нав шуд, мо ҳама футболбозон ба худ боварӣ ва кӯшиш кардем ки ҷои сеюмро гирем ва ин барои ман ранги қаҳрамонӣ аст дар Тоҷикистон. Ман хеле хурсанд ҳастам ва ташаккури зиёд ба ҳамаи футболбозони ЦСКА ва ба мураббиамон. ташаккур аз ҳамаи шумо ки хеле суханҳои хуб гуфтед дар бораи пешрафти футболи тоҷик, вале албатта камбудиҳои зиёд ҳастанд, проблемаҳои зиёд, масоили ҳалталаб дар футболи кунунии тоҷик ҳастанд ва биед ба ҳамин мавзӯъ ҳам таваҷҷӯҳ кунем. бубинед ки дар замони истиқлолияти Тоҷикистон ва то ба имрӯз дастаи мунтахаби миллии кишвар натавонистааст ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё ё мусобиқоти қаҳрамонии Осиё роҳ ёбад. ҳолон ки ҳамсояҳои мо, ман дар назар дорам Қирғизистонро ки ба чемпионат ба марҳилаи ниҳоии он роҳ ёфт, Туркманистон, Узбекистон борҳо, вале Тоҷикистон то ҳоло роҳ наёфтааст. аз нигоҳи шумо сабаб чӣ аст, сабаби асосӣ? марҳамат. фикри худро гуфтанӣ ҳастам. дар давлатҳои ҳамсояи мо пеш аз ҳама ҷанги гражданӣ набуд. барои ҳамин вақте ки иттиҳоди шӯравӣ барҳам хӯрд, онҳо инфраструктураи нағз доштанд, бозингарошон монданд, вале ки аз мо ки аз корро аз аввал сар карда буданд, албатта вазнинтар аст, вале чуноне ки аҳамият медодем, чанд сол дастаи моро бо дастаҳои пурқувват намемонданд. Кубоки Африка бозӣ мекарданд, Кубок Визова бозӣ мекарданд ва чанд соли охир дастаи мо бо иҷозат дод ки дар ин марҳилаи Кубоки ҷаҳону Кубоки Осиё иштирок кунанд ва албатта ҳамин сол мо қариб будем ба ин марҳила, албатта як-ду хол нарасид. аз ин роҳ нигоҳ накарда боз оянда хубтар мешавад ва ояндаи наздик албатта мо умед дорем ки дастаи худро дар марҳилаи финалии ҷоми Осиё бинем. бале бозии охирини даста дар Қазоқистон
در شهر نورسولتان با تیم منتخب ملی قزاقستان نشان داد که دسته تاجیکستان قدرت دارد، قوت دارد به قسم نهایی قهرمانی آسیا را خط بگیرد. ولی تا به حال منتخب تاجیکستان سرمربی ندارد. از نگاه شما سرمربی باید کی باشد در هیئت دسته تاجیکستان که چمپیونات رو تا آغاز مسابقات انتخابی کم وقت مانده است؟ کیها رو دعوت کردن در کار است؟ از خارج کشور یا متخصصان ساحه بسیار هم بلند با معاشی بلند یا اینکه از مربیان خودی؟ مرحمت. من باوری دارم که این مسئله رو فدراسیون فوتبال تاجیکستان حل میکنه. یعنی از فدراسیون فوتبال وابسته است. خیلی پرابلم هایی که برای دریافت نمودن سرمربی دسته تاجیکستان، منتخب تاجیکستان، این همش از فدراسیون وابسته است. باید تکلیف کند از خارج، از اینجا. من باوری دارم که این مسئله رو حل میکنه، دریافت میشه. بله. خصوصا در کار فقط. یعنی از مبلغ گذاری هم بستگی دارد و در طول چندین سال چندین نفر سرمربی ها عوض شده است. بله. چرا سرمربی ها تست عوض می شوند؟ فتلا شما که نزدیکتر هستید، در تیم ملی کار کرده اید و بگید که چی باید کرد که تست مربی ها عوض نشوند و نتیجه شود؟ якумин амин проблемаи ин чи аст ки вақте ки ба мо ин нози мегӯянд ки мураббӣ аз дигар давлат ё ки мураббӣ аз Тоҷикистон асосии кор бояд мураббӣ ё ки аз дигар давлат бошад ё ки аз Тоҷикистон. аммо вақте ки мураббӣ тим миллӣ мешавад, бояд ӯ мураббӣ фақат бо ҳамон футболбозоне ки дорад, бо ҳамон Тоҷикистон ҳамчанд футболбозоне дорад, бо онҳо бояд як ҳамсӯҳбат шавад, ба онҳо ранги як оила кунад дастаро. و فرق نداره که از کدام از دولت وای باید فوتبالبازان باید برای هم برای پرچممون، برای پرچم تاجیکستان و برای مربی بازی کنند، برای مخلصان و برای مربی. وقتی که همین کار رو کرد مربی، وقتی که همین دسته رو رنگ یک اویله کرد، این دسته حتما یگان جایزه خوب میگیره که برای جام آسیایی که میشود آسیایی 2000 چند است 2023 هم به فکرم با 2023 شانس‌های خوب است برای تاجیکستان. برای من نمیگم که مربی باید از دیگر دولت باشه که از تاجیکستان. مربی باید یکمین همون درون دسته رو خوب کند و بعد دسته من خودم که فوتبال باز هم خیلی که سورا فوتبال باز وقتی که مربی با تو خوب است، مربی با تو یک گپ هستین با تو با گفتی ورسو اوورنس میتید که تو باوری میتونی باوری میتید با تو برای مربی چی قوت داری چی مهارت داری همش رو نشون میدی. ها برای بیرق باز میکنن همه فوتبال بازم برای ملتمون، برای مخلصان، نه که از مربی بسیار وابسته است. تشکر. برخی از کارشناسان و مخلصان فوتبال میگن که سن بسیار بازیگران از معیار گذشته است، آنها رو عوض کنید. من از شما فتح‌الله 31 ساله اید، مگر در فوتبال این سنی نهایی است؟ اگر شما رو به هیئت دسته منتخب ملی شما بودید لیکن سالهای اخیر شما رو دعوت نمی‌کنند، شما بازی میکردید؟ من گفته بودم در دیگر اینترویو هم در دیگر ویو من گفته بودم که من تاجیک هستم، من ملتم رو خیلی دوست می‌دارم و از جهتی که من رو با تیم ملی دعوت نکردن من خفه نیستم، یگان پرابلم نیست. من فقط من گفتم که من در هر وقتی که تیم ملی ما رو فرنگم برای ملتم، برای مخلصان، برای تاجیکستان من رفتم، اگر کمک ما در کارش من کمک میکنم. این یگان پرابلم است. وقتی مربی انتخاب خود را دارد، مربی نگاه خود را دارد. ممکن من در اون دسته‌ای که هست در تیم ملی ممکن من در اونجا یاردم کنم نتونم، نه که من گفتم با کی کدوم مربی میشه کدوم میگه. من اگر که دعوت شم من هر وقت راضی هستم که با تیم ملیمون چی یاردم کنم، چی قوتی دارم میتونم برای تیم ملی. تشکر. و یکی از مسئله های حل طلب بخصوص این چمنی یا اینکه علفی میدان است. سالهای شوروی شما در خاطر دارید که
майдон ё чамани варзишгоҳи ба номи фрунзе ки имрӯз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ном дорад дар иттиҳоди шӯравӣ яке аз беҳтаринҳо маҳсуб мешуд. вале имрӯз чамани сунъӣ аст дар бисёр варзишгоҳҳое ки сохтаанд. дар бораи ҳамин масъала чӣ гуфтанӣ доред? ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳама ҷода кори мутахассис мекунад. мисол дар давраи шӯравӣ майдони пахтакори қурғунтепа дар 10 беҳтарин майдонҳои иттиҳоди шӯравӣ буд. ман раиси кумита кор мекардам баъди баст кардани футбол. ҳар сол 10,000 рубли советӣ ки мукофот мегирифт. аз рӯи ки баҳо медоданд, инспекторҳо баҳо медоданд майдона, ҳолати майдони пахтакор қурғунтепа чӣ мекард, мукофот мегирифт. майдони ҳоли политехникум мегӯм ЦСКА бозӣ мекунад, беҳтарин майдон буд. қумсангир беҳтарин майдон, чизи сунӣ набуд, ки майдони фрунзе беҳтарин майдон буд. ҳамин баъд дар чиз ноҳияи пролетар майдони хушрӯ буд. алафи аҷриқ бисёр майдонҳои хуб буд. ҳоле аз сабабе ки бисёр мусобиқаҳо дар зимистону аввали баҳор мешаванд, алафи аҷриқ дертар мебарояд, дар моҳи апрел мебарояд. барои ҳамин хай алафҳои чӣ мегӯянд сунъӣ не алафҳои табиӣ, алифҳои табиӣ мо дар табиати мо алафҳои табиӣ дар кора. вайра нигоҳ кардан дар кора, вайра мутахассис. ман медонам Семён Павлович Федченко буд. ранге ки гудаки майдаро тарбия мекунӣ, вай беғарзи чизи либоси варзишӣ дар майдон дигар появзол ромдани намемонд. ман бо ёдам аст ки як чорабинӣ буд, котиби якуми Гаркон Качидиков омад. вай директори стадион гуфт ки марузи обув қади либоси появзол қади мумкин нест. вай появзолшо кашид, носки қади баромад майдон. ва гуфт ки шумо да хай мумкина. ва чӣ хел нигоҳ мекарданд. ҳозир акум майдонҳои сунъӣ барои табиати Тоҷикистон туғрӣ намебиёяд. дар фасли баҳор, мисол тиримоҳ, зимистонда бозӣ кардан мумкин аст барои тайёрӣ. майдонҳои чиз табиӣ бисёр хуб буд. ҳам чизо бисёр бозингаро дар майдонҳои сунъӣ чӣ мехӯранд, лад мехӯранд. ва бисёр роли майдончаҳои чиз ман ба архитектори шаҳр пешниҳод кардам ки шумо майдонҳои сунъӣ майдончаҳо месозед, майдончаҳо тагаш бетон, дар тори бетон вайра чӣ мекунанд, клей мекунанд, вайра чиза алафи сунъиро, рӯпӯши сунъӣ аст. рӯпӯши сунъиҳо. ман гуфтам шумо ҳичи накунед, гуфтам бетон, сементу арматур чӣ дакора. ҳамин қум шебин меган, чӣ меган, абулош, қумбош, абулош ҳама алафа партоянд. ва муҷа кам чӣ мешавад, лад мехӯранд бозингаро. ҳозир дар шаҳри Душанбе зиёда аз 15 ҳамин майдончаҳоро ҳамхелӣ кардастанд, барое ки вақте ки меғалтад ва дар тори бетон ва чиз лад мехӯрад бозингар. барои ҳамин ҳамаша табиӣ кардан ё ки ин хелӣ кардан дар кора. ташаккур. шумо ки Фатҳулло ҳозир бозӣ мекунед, ба назари шумо кадом варзишгоҳҳо ҳолати хуби майдонашон ҳолати хуб дорад? дар Тоҷикистон дусе майдони хуб ҳастанд, алафи хуб доранд. майдони Хуҷанд, майдони Хатлон, дастаи вахш буд пеш дамуду, ба майдони мо дастаи ЦСКА майдони хуб буд дар тобистон. айни ҳол ҳамаи майдонҳо хуб нестанд, барое ки ҳаво камтар сард шуд ва айни ҳол ки ман бозӣ мекунам, барои мо футболбозон, ман аз бачаҳо пурспорс мекунам вақти баъди бозӣ, барои ман қин аст дар сунъӣ бозӣ кардан, барои ҳама мегӯям ки футболбозон барои ҳама қин аст дар сунъӣ бозӣ кардан. зимистон хеле хуб аст, барое ки зимистон мо 1-2 моҳ дорем барои тайёрӣ шудан. барои ин вақт сунъӣ барои Тоҷикистон дар кор аст. на ҳамаи майдонҳо 1-2 майдон бошад бас. барои ҳамин ман фикр мекунам ки майдонҳо алаф бошад, барои футболбозон алафи табиӣ бошад, барои футболбозон хубтар аст. барое ки ман дар тими наврасоне ки 16-17 сол доранд, фаҳмида будам ки 3-4 бозингарашон ҷароҳати вазбин гирифтанд аз ҷиҳати майдон. баъд футболбозоне ки синни солашон аз 28 ё 29 то 30 футболро
бас кардан аз ҷиҳате ки маҷраҳоти вазмин аз ҳамин майдон гирифтан. ба фикри ман аз соле ки ҳамин майдон тӯли 8 сол 10 сол шудааст, дар Тоҷикистон хело ҷароҳати ҳамин футболбозон майеби сахт шудаастанд. баъз футболро бас кардаастанд, ё ки кадомеш ки шароити хуб дорад дар тарафҳои Европа ё дар тарафҳои Россия оператсияҳои хуб карда футбол бозӣ кардаастанд. Барои ҳамин ман фикри ман ҳамин аст, ки дар майдонои алафи табиӣ мешавад, алафи табиӣ тараш барои футболбозон. бале ҳамон алаф мегӯем, ҳамон тухми алафро ҳам мекоранд. тухми алафро мекоранд. вай дар тамоми дунё, дар варзишгоҳҳои бузургтарини дунё ҳамин корро мекунанд. лекин рӯпӯши сунъӣ ки дар майдони ҷумҳуриявии мо ҳаст, дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ, ин рӯпӯши сунъӣ аст. ин алафи корида нест. барои ҳамин дар ин майдон бозӣ кардан душворӣ меорад ва мушкилоти зиёд меорад. футбол, чунон ки медонед, ҳоло на танҳо ҳамчун бозӣ, балки тиҷорати бузурги варзишӣ гардидааст. яъне футболбозонро мефурӯшанд, мехаранд, маоши онҳо хеле хеле болост. оё метавон дар Тоҷикистон футболро ба бизнес табдил дод, яъне футбол тиҷорат шавад? чӣ мегӯед шумо муҳтарам Ҳамидов? рости гап, барои маблағгузории калон дар кор аст, вале оянда боварӣ дорем, ки маблағ пайдо мешавад барои дар сатҳи барои рушди футболи тоҷик, ки боз ҳам ба қуллаҳои баландтар расидан. албатта ҳозир камтар вазминтар аст. шароити баъди 2 соли охир, ки баъди инфексияи COVID-19 хеле корхонаҳо ҳам муфлис шуданд. барои ҳамин оста оста оянда хуб мешавад. бале, ва бархеҳо мегӯянд, ки дар Тоҷикистон як команда аст ҳоло, ва ҳар сол ин команда маълум аст, ки қаҳрамон мешавад. командаи ё ин ки дастаи истиқлоли Душанберо дар назар доранд, ва воқеан 8 соли ахир танҳо Истиқлол қаҳрамон мешавад. ва албатта мо наметавонем ба унвони Истиқлол бигӯем, ки нодуруст қаҳрамон шудааст. онҳо меҳнат мекунанд ва ҳама футболбозони моҳир дар он ҷо ҷамъ омаданд, зеро ин даста сарпараст дорад. ин даста ба таври нав замонавӣ кори худро ба роҳ мондааст. ҳамин хел не муҳтарам Фатҳулло? бале, дастаи Истиқлол аз соли 2008-2009 пурқувватии худро нишон дар футболи тоҷик, ва хаб гапҳои бисёр мезананд, ки дастаи Истиқлол ва ине ки дастаи Истиқлол ҳаматарафа тимаш бақувват аст. ман дар Тоҷикистон чӣ мегӯянд, условия мегӯянд, ку шароитҳое ки дорад Истиқлол, ягон даста надорад ин шароитҳоро. баъд футболбозоне ки ба дастаи Истиқлол ҷалб мешавад, ва футболбозон худашонро нишон метаҳанд дар чемпионати Тоҷикистон, ки чӣ қадар хуб ҳастанд, ва ёро ҳамаи футболбозони зурро, ҳамаи футболбозони хубро ҷамъ мекунанд, баъд легионерои хуб ҷамъ мекунанд. даста пурқувват хеле ки нишон доданд имсол, ки дар лигати қаҳрамонон, ки аз групп баромаданд ва дар як ҳаштфинал хеле хуб бозӣ кардан бо Персполис. ин нишон дод, ки дастаи Истиқлол дар Тоҷикистон хуб аст ва ҳар сол ба сол пурқувваттар мешавад. барои ин дастаҳои дигар, Хуҷанд, ЦСКА аст, бо инҷа Исаравшан, 3-4 даста аст, ки ин барои ин дастои ибрат аст, ки тимро пурқувват кунанд, ҳаст ба гиҷо тайёрӣ дидан, ва ки ранги дастаи Истиқлол ҳам хеле пурқувват шудан ва тамринои хуб кардан, мутахассисои хуб овардан. ҳама тарафа бояд даста пурқувват бошад. дар Тоҷикистон бояд дастаҳо, бояд легионерои хуб биёранд, дастаҳо бояд ҳаматарафа бояд пурқувват бошанд. дар тамринҳо ҳаст дастае, ки вақти тобистон як моҳ футбол ман мешавад, истироҳат аст, танаффус аст. дар танаффус даста тамрин намекунад. ман ки дар дастаи ЦСКА бозӣ кардам, дар танаффусе ки тим миллӣ бозӣ дошт, дигар дастаҳо 15-20 рӯз истироҳат кардан. дастаи мо ЦСКА 3 рӯз истироҳат кардем. баъд аз ин шурӯъ кардем тамринҳои худро. ана имрӯз дидем, ки дастаи мо дар роҳи рост ҳастем ва тайёрӣ хуб дидем. барои ҳам ҷои сеюмро мо ишғол кардем.
барои ҳамин дастаҳо бояд барои футбол тайёрии хуб бинанд ва тамринҳои хуб кунанд. Вақти истироҳат ҳаст, зимистон 1 моҳ, тобистон 10 рӯз бас аст барои футболбоз. Не ки футболбоз бояд фақат соли ки барои футболбозон чӣ хеле какая суром медонед, чӣ хеле ки шумо медонед, барои мо футбол кӯтоҳ аст. Мо метавонем ки то 30, то 31, то 35 ҳар хел футбол бозем. Барои ҳамин мо бояд ҳамин то кае ки дар футбол ҳастем, мо бояд фақат бозӣ кунем. Вақте ки тамом кардем футбол ба метавонем истироҳат кунем. ташаккур. яъне дар чемпионати тоҷикистон агар ақаллан 6-7 дастаи рақобатпазир мешиданд, дастаҳое ки ба мисли Истиқлол ҳастанд, мана боз Хуҷанд пайдо шуд, нав нест Хуҷанд дастаи хеле ҳам кӯҳан аст, вале солҳои ахир таваҷҷӯҳ ба ин даста зиёд шудааст, маблағгузорӣ мекунанд, сарпараст дорад ва ҳаминтор агар дастаҳо сарпараст медоштанд, маблағгузорӣ мекарданд, он гоҳ дар он ҷое ки мисол мо шоҳид будем, мана дастаи Равшани Кӯлоб вақте ки сарпараст дошт, чӣ қадар мухлисони зиёд дорад ва 2 бор пайҳам қаҳрамон шуд. ҳамин хел ё дар ҳосилоти Фархор мухлисон зиёданд, дар Истаравшан мухлисон зиёданд, дар Турсунзода мухлисон зиёданд, дар Хатлон, дар шаҳри Бохтар мухлисон зиёданд. ин дастаҳо агар ки сарпарастон медоштанд ва сармоягузории хуб мешуд ва худашон ҳам ба таври замонавӣ кӯшиш мекарданд барои маблағ пайдо кардан, он гоҳ сатҳи чемпионат ё мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон боло мерафт ва аз байни онҳо футболбозони хубро ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват мекардем. ҳамин хел аст. ба яке аз масъалаҳои асосӣ дар тими миллӣ, шумо ки дарвозабон ҳастед, ҳоло дарвозабон аст, ҳамин хел не? Дарвозабон мана Рустам Ятимов ҳоло лад бардоштааст ва ба ҷои ӯ ҷавонҳо ҳунарнамоӣ карданд. Бале мегӯянд ки дарвозабон ними даста аст, ҳамин хел ними даста. барои ҳамин ба ин масъала ҳам бояд ки таваҷҷӯҳ зоҳир кард. дӯстони азиз, ба фикрам ки мо дар як суҳбати кӯтоҳ наметавонем дар бораи ҳамаи масоили ҳалталаб, проблемаҳои футболи тоҷик ҳарф занем ва инҷо мо масъалаҳои асосиро гуфтем ва бовар дорам ки боз шумо ва дигар мутахассисон инҷо меоянд, аз Федератсияи футбол, масъулин, мураббиён ва суҳбат мекунем ва суҳбат барои пешрафти футболи тоҷик, барои он ки футбол дар арсаи байналмилалӣ метавонад ба кишвар шӯҳрати зиёд оварад. бо ҳамин мақсад суҳбати мизи гирди мо ба поён мерасад. бори дигар ташаккур ки шумо хоҳиши моро пазируфтед, омадед, ширкат кардед. ба шумо тани сиҳат, дили беғам, хотири ҷамъ таманно дорам ва ба шунавандагон, ба тамошобиноне ки моро диданд, ҳамчунин мо барори кор орзумандем ва худо кунад ки мо Тоҷикистонро дар мусобиқоти қаҳрамонӣ ё чемпионати Осиё дар марҳилаи ниҳоии он бубинем. саломат бошед.